ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Имрӯз каме хушхабар дорем. Навора то охир тамошо кунед. Имрӯз панҷшанбе 25 июл $100 баробар ба 1065 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1155 сомонӣ. бародарон ва дӯстоне ки навора тамошо мекунед, аз шумо хоҳиш дар видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед, ягон ҷои шумо кам намешавад. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 122 сомону 70 дирам хабар гирифта шуд аз Бонки Миллии Тоҷикистон. бар шумо дӯстони азиз ва касоне ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгаи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомону 83 дирамро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доранд, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст важни боша, 50000 сумми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. худо нигаҳбони шумо. интизори хабарҳои дигар бошед.